Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Султон. Дар канал подписаться кунед, то ки ҳамин наворое ки аз пои фурӯширо камера кардем, тамошо кунед. Сози ака? Ина асп бумаби. Фурӯшӣ нест, а? Ягон бизмиз дадамондагӣ боби? Беҳтарин. Ира харид ё худат парвариш кардӣ? Ай? Хирд калон кардагӣ? Парвариш. Ҳар сол мероранд. Номшон чи ай? Човандоз. Толиб Човандоз? Хоб, дигари чи? Исмоил Човандоз. Ай ноҳияи Темурмалик ана? Не, не, айрони вахш. Айрони вахшен? Беҳтарин. Айрони вахш. Ина? Айрон данғара харидем. А, ира харидагӣ? Ёш харидем, неки зур мола. Ира майда буданашда харидӣ, мақсад парвариш кардӣ, ин қадар шид. Парвариш кардем, бузӣ шид. Ба биза омодааш кардӣ, а? Беҳтарин. Ҳама бузи 55 000 кардам, надодам. 55 000 сомон нарх хела надорӣ? Беҳтарин. Дута дорум, ҳама ҳардушам. Лақаби асп чай, боби? Ира Тайсон мегӯям. Тайсон. Дар кадом биз охирон бор иштирок кард буд? Охирон бор инами чиза, инам бузи. Ноҳияи Бохтарда? Данғарада. Данғарада? Данғарада охирон лоқуб руа. Бидиамда? О, будам. Я майда бузшида аз чо инам толибча инами ая. Инами асб. Хоб, ана бародаро, ёфтем ака. Аспи човандоза. Акай Толиб гуфтем, човандоз Толиб аспиш анамида. Лақаби лақаби аспа чӣ хеле гуфти, ака? Тайсон. Тайсон, лақаби асп Тайсон. Тайсон, ай Тайсон калон аст, бо ау аэропорта уни Тайсон ҳамин чизе райони вахшин территория. Дар бузкашии ноҳияи Данғара иштирок кардан ҳамин асп, бародаро. Чӣ хеле инаи бобӣ гуфтеса? Ина тамошо кунед. Беҳтарин, беҳтарин, бобӣ. А, очра дайсоаги, а? Уҷа бо очра дайсоисям. Беҳтарин. Мо бар ака ҳамин блогерем, неми аспое ки фурӯшие ки неми ҷода ҳастай. Айрай дур омадем ба хотири неми аспое ки ба навор бигирем, бародарое ки дар Россияанд, дар Тоҷикистон асп харанд. Ҳамҷа подписаться карганд, медаранд. Асп ду одам савдо кардем, мо надодем. Ина ғулом човандоз. Не, мақсад неёш инаиш. Ғулом. Ай нора. Ғулом не, не, не. Ҳамин невара ам неварам бегирум гуфта тол 60 ракам магзин ман на. Ина, ина боби, пеши гапта ина аз фурӯши ба наворш гирифтем, инера ба навор гирифтагӣ. О, ана акн номераи телефонша гирифтем, ягон харидор боша. Хоб, зангш мезанам, мия ай хонаш мебарам. Ина мисол хита дар кор ҳам телефонда тамошо дорӣ канали мара дар YouTube. Мисол, ҳа, Султон, канали Султона. Ина дар маъқулут мешавад. Номераш дар экран аст, занг мезанем, я ай хонат мебарам. Хона дар ягон асп фурӯшӣ дорӣ, боби? Доруму ин нархо нест ҷуро. Асп бузбала мегум ки асп мин майда шия. Дуи қад. Э, боби. Ма я номерат метавам, сохранить мекунӣ. Я чорта суратча қатъи маълумоташ роӣ мекунӣ, мемонем шака. Ҳаст бо одамое ки бо хай шароитшон мерасад, бо аспои бузбала мехаранд. Гап нест. Хоб, ҳозир дақиқа. Хоб, бародаро, чӣ хеле ина нав бедум, кадоме ки аспои фурӯшӣ дорад, ина чӣ хеле ҳозир бобин гуфт, дорум дар хонаи бозор наёвардамш. Хоб, нависен. Боз ма дар рӯи экран бо менависамш. +7 925 115 12 63 ватсапу имо дорад. Дӯстони азиз, кадоме ки аспи фурӯшӣ дорад, дар ҳамин рақамҳо дар ватсап чор дона сурату бо маълумоташ, мақсад солша, қадша, нархша, номери телефонта, дар куҷо қарор дорад, ҳамин қадар ба ман равон мекунед. Ман видео карда дар ҳамин канали Султон мемонам, то ки ҳамин харидоро аспта бубинанд, маъқулшон шид, зангат мезанам, я найхонат мебаранд. Бо ма дар экран менависам. Беҳтарин, беҳтарин аспа бинем. Лақаби асп хеле гуфтем, Тайсон. Тайсон. Танаша бинед, ялтрас мекунад. Музои бобин беҳад музои хуб будаи, ирони чарме. Гап нест ака, гап нест. Майли, раҳмат ака. Боби, паноҳ ба худо. Ин эшаи қайгар бибинем. Ҳамин аспа мегӯям фурӯша, ҳеҷ соҳибша наёфтесам. Ана ишане ки ба навор гирифтагим. Ана айзабору парач хеле, дӯстони азиз, гуфтем, ана молбозор айна. Инҷа говмола. И параш инаи ози говро дидесен, айна мошини сафед, и параш бо молои майда. Шукрона Аллоҳ, и ҳафта ҳафтаи бобарур буда. Омадем, ина аспи фурӯшиам бисёр. Ҳамаи ҳамира ба навор гирифтем. Подписаться кунед, то ки ҳамин аспҳои фурӯширо бубинед, маъқул шид, бихаред. Номи канал Султон. Дӯстони азиз, дар аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки мо хайна ин қараи дроз меем, ба ҳамин хотир подписаться кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед, дар имову Одноклассникам видеоро поделиться кунед, то ки номи канал реклама шавад, ки подписаться бисёр кунад мардум. Ина аспора бинем. Яки қадди бобин хеле суҳбат кардем, суҳбат шумо кардам. Хоб, дӯстони азиз, хай, вақти ҷудо карданмон ба поён расид. Хай, мекушем. Дар ҳар куҷое ки дунё ки бошед, дар паноҳи Аллоҳ, Худо нигаҳбонатон. Подписатьсяро фаромӯш накунед, дӯстони азиз. Ман бо шумо будам Мирзоев Султон. Ин ҷо буд аз бозори деҳаи Кангирти ноҳияи Темурмалик, дӯстони азиз. Аз нархи навори аспҳои фурӯшӣ бохабар шуд. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки канал канали навай, ана ба ёру дӯстотон ана тавсия бидем, то ки обуначӣ бисёр шавад, видеоҳо просмотр бисёр бигирад. Ана ҳамин наздики омода чанд бозор, аспбозоре ки бошад, рафта ба навор мегирем, нархҳошонро мепурсем, номерои телефоншонро мегирем, то ки шумо маъқул шид аспо бихаред. Ин аҷаб аспоро нав кардиса. То ки шумо маъқул шид ҳамон аспое ки мо ман камера мекунам, соҳибша занг бизанем, бихаред. Хеле гуфтем, деҳаи Кангирти ноҳияи Темурмалик аиҷа. Не аспа бинед, аспи бизин бо беҳад аспи бодре ира бинед. Мардуми деҳаи Кангирт, деҳатонро тамошо кунед. Беҳад мардуми ноҳияи Темурмалик мардуми хуб буданд. Хеле ба чӣ хотир? Ба он хотире ки дар деҳаи Қурбоншаҳид ноҳияи Восеам аспбозор мешавад. Аммо аз сабабе ки намедонам аз чӣ сабаб ки бошад, ростӣ мегӯем, ки мо аспои шуморо реклама мекунем дар Ютуб, ҳамин хел харидорҳо ҳастанд, номерои телефонтон намедонем, зангтон мезананд, аммо розӣ намешаванд. Ба чӣ хотир бошад, иша намедонем. Ки ана ин мардуме ки ёзи ина ман камера кесам деҳаи Кангирта, кадомеша ки сухан мекунӣ, ки бародар, аста реклама кунем, марҳамат мегӯяд, дародар розӣ мешаванд. Хеле ай маданият ман мегӯям, ки қафо нестанд. Ҳозир ба он хотир ки давр даври рекламаи асри 21, ҳар як чиз, ҳар як филмҳои калон, ҳар як бизнесменои калон, ҳамаш корҳошон фақат ба реклама пешрафтиста. Аммо мо бошем, ай реклама мегирезем. Хоб, иншоаллоҳ, худо розӣ бошад. Аспои боявой, боявой.